saben esconderse, no saben esconderse. Yo no tengo ese problema. Yo мотоҷикем мотоҷ дорам насармон бародарои ғариб ҳамеша ҳастанда бармон вақте ки таълан дорӣ тура ҳурмат мекунанд вақте ки просто-простое ҳеҷ қадре намекунанд ёки ту бо одоби ёки ту холигани вақте ки сом надорӣ да пеши мардум ҳичкаи ма баҳтреку мехоҳам фаҳмонам ҳақиқата ки мардуми ғариби мо мегузоранд рӯзҳои сахта ҳаёти и замона вапше надорам маъни байни акаву додар бародарӣ намебинӣ ҷо духтар да дил мети духтар бошад дигаро да дили ма во ту ҳатто намесӯза гарибо да ҳаёти и замона вапше надора маъни байни акаву додар бародарӣ намебинӣ ту духтар да дил мети духтар бошад дигаро да дили ма во ту ҳатто намесӯза гарибо да мотоҷикем плюс рэп ҳақиқат мотоҷико да ҳама вақт механдад вақт мотоҷикем ҳама банда да ғарибе ира да аже да америка мебинӣ худамон да ғариби ву очаҷон монда иҷа хода ки да хурд будем фикри ма буд да кӯча имрӯз ма мехонам ҳақиқата да ту зиндаги дига шудеса асри 22 ҳаёти и замона вапше надора маъни байни акаву додар бародарӣ намебинӣ ту духтар да дил мети духтар бошад дигаро да дили ма во ту ҳатто намесӯза гарибо да ҳаёти и замона вапше надора маъни байни акаву додар бародарӣ намебинӣ ту духтар да дил мети духтар бошад дигаро да дили ма во ту ҳатто намесӯза гарибо да 1 2 3 ана ташаккури зиёд барои тамошо карданатон ва аз хотир наебарорем ки дар сайти фасвин даромада дар он ҷо регистратсия кунед ва 2 рубелро ба хотон гиред ва шумо метавонед ки дар он ҷо пулҳои худро кор кунед ва аз 2 рубл шумо метавонед ки пулҳои зиёдро кор кунед аз пул сар мешавад аз 10 копеек метавонед ки ставка кунед дар он ҷо ва пулҳои худро буред ва дуюмин рекламаи мо ин сеё бонус мебошад ки дар телеграм даромада дар он ҷо пулҳои худро кор кунед ташаккури зиёд